салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. Имрӯз барномаи ҷолиб дорем. Як бозии Ла Лигаро муҳокима мекунем ва ду трансфере ки метавонанд дастаҳои бузургро тағйир диҳанд. Вале савол ин аст, оё онҳо воқеан чизеро дигар мекунанд ё ин ки танҳо овоза ҳастанд? Агар хоҳед боз ҳам бештар футбол тамошо кунед, дар телеграм-канали ман дирӯз бевосита бозии Барселона Райо Великаноро нишон додам ва имрӯз шумо метавонед бозиҳои беҳтарини Лигаи Чемпионҳоро дар ҳамон ҷо пахши мустақим тамошо кунед. На танҳо тамошо, балки бо дигар мухлисон муҳокима низ кардан мумкин. Пас ба канал ҳамроҳ шавед. Ссилка дар описания ва комментария ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошем сар мекунем. Барселона боз ғалаба кард 1-0. ҳисоби хурд ҳиссиёти зиёд нест, аммо се хол муҳим аст. Лекин бозӣ саволҳо гузошт. Пеналти Левандовски, ҳукмҳои баҳсбарангези доварон, хатоҳои дифоъ, ҳамашро таҳлил мекунем. Дар дақиқаи 28 Барселона пеналти кор кард. Мартинес ба ҷаримагоҳ медарояд, муҳофиз ӯро дошта меистад. Довар аввал пеналти намедиҳад, вале пас аз тамошои вар қарор мекунад ки пеналти ҳаст. Агар ба қоидаҳои Ла Лига нигоҳ кунем, чунин пеналтиҳо дода мешаванд. Муҳофиз дасташро истифода бурд. Мартинес наметавонист озод ҳаракат кунад, вале муҳим ин аст ки тӯб аллакай назди дарвозабон буд ва мумкин аст ки он фол ба ҳеҷ чиз таъсир намерасонад. Левандовски ба осонӣ пеналтиро зад, аммо агар чунин пеналти ба фоидаи Райо медоданд, чӣ мешуд? Албатта баҳсҳо мешуданд. Левандовски боз гол зад, 20-мин мавсим, 36 сола аст, аммо ҳанӯзам нишонзанӣ мекунад. Аммо агар бозиро бинем, ӯ тақрибан дар комбинатсияҳо иштирок намекард. Пештар Левандовски бештар ҳаракат мекард, ҷойҳои холиро мекушод, ҳуҷумҳоро ташкил медод. Ҳоло бошад, танҳо интизор мешавад ки ба ӯ тӯб диҳанд. Ин метавонад мушкил шавад, чун агар ӯро аз бозӣ пурра хомӯш кунанд, кӣ гол мезанад? Имрӯз Ламин Ямал 100-ум бозии касбии худро анҷом дод. 17 сола ва 100 бозӣ. Аҷиб. Аммо ин бозӣ барои ӯ хуб нагузашт. Райо фланги ӯро баст, фазо надод, сахт фишор овард. Ин нормалӣ аст, бозингари ҷавон бояд ба чунин чизҳо одат кунад. Аммо савол дигар аст, чаро Барселона тактикаи худро тағйир надод? Вақте дида шуд ки Ямалро бастанд, бояд нақша дигар мешуд, аммо онҳо ҳамон тавре ки буданд боқӣ монданд. Ва боз ҳамон вазъият. Барселона як гол мезанад ва баъд маҷбур мешавад ки бештар дар дифоъ бозӣ кунад. имрӯз хатти дифоъ чанд маротиба зери фишор монд. Эктор Форд ноустувор буд. Кубарси борҳо танҳо монд. Иниго Мартинес беҳтарин буд, аммо ӯ танҳо наметавонад ҳамаи чизро ҳал кунад. Райо дастаи беҳтарин нест, вале ҳатто онҳо тавонистанд лаҳзаҳои хатарнок эҷод кунанд. Агар чунин хатогиҳо бо дастаҳои калонтар рӯй диҳанд, чӣ мешавад? Акнун дар бораи доварон гап мезанем. Пеналте ки Барселона кор кард, баҳсбарангез буд. Интихоби чунин қарор мумкин аст, аммо он 100% возеҳ набуд. Дар як лаҳза Кубарзи низ дар ҷаримагоҳ бозингари Райоро дошта буд, аммо вар ин дафъа хомӯш монд. Чаро? Зеро он вақт тӯб ҳанӯз ба бозӣ надаромада буд. Бинобар ин расман пеналти таъин кардан номумкин буд, аммо метавонистанд корти зард диҳанд. Голи бекоркардаи Райо бошад, ҳамааш дуруст буд. Бозингари дар офсайд қарор дошта ба вазъият таъсир расон. Пас қарор комилан дуруст буд. Аммо боз ҳам савол мемонад, чаро вар як бор дахолат мекунад, як бор не? Барселона лидер аст, аммо оё воқеан дастаи чемпионист? Бо ин ғалаба Барселона ба ҷои аввал баргашт, 51 хол. Реал қафо монд, Атлетико бо 50 хол наздик аст. Аммо агар даста бо чунин сатҳи бозӣ идома диҳад, нигоҳ доштани лидерӣ осон нахоҳад буд. Хулоса, ғалаба ҳаст, аммо бозӣ пурра боварибахш набуд. Аммо боз ҳам саволҳо боқӣ мемонанд. Дифоъ ҳанӯз суст аст, ҳуҷум нақшаи дуюм надорад. Боз баҳсҳои доварӣ. Барселона ҳоло ҳам ба устуворӣ ниёз дорад. Агар вазъ тағйир наёбад, мубориза барои чемпионӣ хеле мушкил мешавад. Шумо чӣ фикр доред? Роберто Фирмино метавонад шартномаи худро бо Ал-Аҳлӣ бекор кунад ва ба Аврупо баргардад. Ин на танҳо овоза аст, ӯро аз рӯйхати даста дар Лигаи Саудӣ хориҷ карданд ва ҳоло ӯ танҳо дар Лигаи Чемпионҳои Осиё бозӣ мекунад. Аз ин ҳолат ӯ розӣ нест ва ин маънои онро дорад ки ӯ метавонад ба Премер-лига баргардад. Дастаи асосие ки бо ӯ рабт дода мешавад Арсенал. Оё ин интихоб дуруст аст? аз як тараф Арсенал дар ҳуҷум мушкилӣ дорад. Габриэл Жезус ва Кай Хаверс ҷароҳат бардоштанд ва барои Артета интихоби зиёд намондааст. Аммо аз тарафи дигар Фирмино 33 сола аст ва дар чемпионати Саудӣ он қадар барҷаста набуд. Пас биёед дида бароем ки оё ин қарор дуруст аст ё ин ки не. Ҳикояи Фирмино хеле равшан аст. Дар Лигаи Саудӣ қоидаҳое ҳаст ки дастаҳо наметавонанд зиёда аз 10 бозингари хориҷӣ дошта бошанд. Дар моҳи январ Ал-Аҳлӣ
бозингари бразилӣ Галиноро аз Порту харида шумораи легионерашонро ба 11 расонд. Барои риояи қоидаҳо онҳо маҷбур шуданд Фирминоро аз рӯйхат хориҷ кунанд. ҳоло ӯ наметавонад дар чемпионати маҳаллӣ бозӣ кунад ва танҳо дар Лигаи Чемпионҳои Осиё иштирок мекунад. Барои бозингаре ки ҳамеша дар маркази диққат буд, ин як зарбаи калон аст. Аз ин рӯ ӯ мехоҳад дастаи нав пайдо кунад. Оё ӯ ба Арсенал мувофиқ аст? Агар рӯи коғаз бубинем, ин фикр оқилона менамояд. Дар Арсенал вазъият хуб нест. Жезус ҷароҳат бардоштааст, Хаверс низ ҷароҳат гирифт. Артета як бозингари бо таҷриба мехоҳад, ки метавонад дастаи худро пурзуртар кунад. Фирмино шояд беҳтарин интихоби имконпазир бошад, чунки ӯ як бозингари таҷрибадор аст. Метавонад дар чанд мавқеъ бозӣ кунад, ҳам ҳамчун ҳамлагар ва ҳам ҳамчун плеймейкер. Фаҳмиши тактикии ӯ ба Артета ёрӣ мерасонад. Аммо ӯ қариб як сол аст, ки дар Премер-лига нест. Лигаи Саудӣ тамоман дигар сатҳ дорад. Фирмино дигар ҳамон бозингари прессингии Ливерпул нест. Бозингаре ки ба Арсенал ҳоло лозим аст, бояд якбора ба бозӣ мутобиқ шавад, вале Фирмино шояд ба вақт ниёз дошта бошад. Оё ин трансфер имконпазир аст? Фирмино мехоҳад аз Саудия равад, аммо шартномааш чӣ мешавад? Агар ӯ худаш шартномаро бекор кунад, пас ӯ бозингари озод мешавад ва метавонад ба ҳар дастае ки мехоҳад равад. Аммо бекор кардани шартнома масъалаи пулӣ аст. Ӯ дар Ал-Аҳлӣ маоши баланд мегирад. Оё клуб ӯро бе ягон талабот ҷавоб медиҳад? Агар ӯ бо даста ба сӯзиш расад ва шартномаашро бекор кунад, пас шанси рафтан ба Арсенал зиёд мешавад. Оё Арсенал бояд ӯро бигирад? Агар ӯ бозингари озод шавад, пас чаро не? Вай метавонад дар муҳлатҳои кӯтоҳмуддат кӯмак кунад, вале биёед ростқавл бошем. Фирмино Арсеналро қаҳрамон намекунад. Ӯ чемпионатро намешиканад. Ӯ ситораи асосии даста намешавад. Ӯ ҳамчун бозингари эҳтиётӣ муфид буда метавонад. Агар ӯ биёяд, шояд дар баъзе бозиҳо кӯмак кунад, аммо ҳамон Фирминое ки дар Ливерпул буд дигар нест. Хулоса, трансфери ҷолиб, вале Фирмино метавонад шартномаи худро бекор кунад. Ӯ метавонад ба Премер-лига баргардад. Арсенал ба ҳамлагар ниёз дорад. Аммо оё ин беҳтарин вариант аст? Шояд танҳо як қарор барои кӯтоҳмуддат бошад. Биёед интизор шавем. Агар ӯ шартномаро бекор кунад, дастҳо ба ӯ таваҷҷӯҳ мекунанд. Аммо то ҳол ин танҳо як хабари ҷолиб аст, на чизе беш. Шумо чӣ фикр доред, дӯстон? Оё Арсенал бояд ӯро бигирад ё беҳтар аст ки бозингари дигарро ҷустуҷӯ кунад? Вазъияти Юнайтед ҳоло хеле душвор аст. Бисёр бозингарон ҷароҳат бардоштанд ва даста маҷбур аст ки бозингари озод пайдо кунад. Дар Лигаи Англия рақобат хеле сахт аст ва ҳар як бозӣ барои МЮ мисли як ҷанг шудааст. Аз ин сабаб клуб дар бораи бозгашти Пол Погба фикр мекунад. Погба аллакай дар ин даста бозӣ карда буд. Ӯ дар 233 бозӣ 39 гол зада ва 48 паси голӣ додааст. Ба назар хуб мерасад, вале мушкили дар он аст ки Погба бозингари ноустувор буд. Вақте ки ҳавас дошт, хуб бозӣ мекард, лекин аксар вақт ба даста кӯмак карда наметавонист. Ҳоло баъд аз маҳрумият барои истифодаи моддаҳои мамнӯъ, яъне допинг, имконияти бозгашт ба МЮро дорад. Чаро Юнайтед мехоҳад Погбаро гирад? Агар воқеиятро бигӯям, ин як тасмими маҷбурӣ аст. Дастаи Юнайтед ба бозингаре ниёз дорад, ки дар маркази майдон хуб бозӣ кунад. Агар Погба ҳаваси зиёд дошта бошад, ӯ метавонад ба даста кӯмак кунад. Вале ин як саволи калон аст. Оё ӯ метавонад дар сатҳи баланд бозӣ кунад? ӯ аз моҳи сентябри соли 2023 бозӣ накардааст ва аз ҷиҳати ҷисмонӣ номаълум аст ки дар кадом ҳолат қарор дорад. Дар айни замон бозгашти Погба метавонад барои клуб як пиар бошад. Додани имконияти дуюм ба як бозингари машҳур ва ба ӯ кӯмак кардан барои дубора баргаштан ба футбол, ин кор метавонад ҳам мухлисонро шод кунад ва ҳам даста рӯҳбаланд шавад. Погба мехоҳад бозӣ кунад, вале оё ӯ мехоҳад мубориза барад? Ҳамаи чиз аз худи Погба вобаста аст. Агар ӯ воқеан хоҳиш дошта бошад ки баргардад ва нишон диҳад ки ҳоло ҳам як бозингари хуб аст, пас ин метавонад барои ҳардуи ҷониб муфид бошад. Юнайтед ҳоло ба бозингари эҷодкор, яъне креативӣ ниёз дорад ва Погба мехоҳад ба майдон баргардад. Дар назария ин қарор бояд дуруст бошад, вале мушкилии асосии Погба ҳамеша ноустуворӣ буд. Баъзан ӯ бозиҳои аҷиб анҷом медод, баъзан бошад тамоман дида намешуд. Ҳоло Юнайтед вақти интизорӣ надорад. Даста бояд фавран бозингаре пайдо кунад ки кӯмак кунад. Аз як тараф ин як қарор бо хатари кам аст. Погба шартномаи кӯтоҳмуддат мегирад ва агар хуб бозӣ накунад, тобистон ӯро
раҳо мекунанд. вале аз тарафи дигар Юнайтед бояд дар бораи оянда фикр кунад ва ба бозингарони ҷавон ва бо таҷрибаи такя кунад, ки метавонанд муддати дароз кӯмак расонанд. бозгашти бозингари кӯҳна ҳамеша як амали хатарнок аст, вале вақте ки даста ба футболбози нав ниёз дорад ва имконоти зиёд надорад, шояд ин қарори дуруст бошад. аммо оё шумо боварӣ доред, ки Погба ин дафъа омодааст барои Юнайтед ҷонфидоӣ кунад? ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.